саволи дигар. бо як зани узбек 10 сол шуд зиндагӣ мекунам. никоҳро ман худам кардам, ду шоҳид овардам ва никоҳ кардам. оё ин дуруст мешавад ё на? кадом бародари мо пурсидааст ки ман мақсад бо як зани узбек 10 сол шуд зиндагӣ дорем, лекин никоҳро худам кардам, ду шоҳид буд. оё никоҳи мо дуруст шуд ё нашуд? албатта бародарои азиз ва гиромӣ, яъне агар мард дар назди ҳамон зан тани нафсша бахшад, мард қабул кунад, агар дута шоҳид бошад, никоҳшон дурустай, яъне никоҳ дуруст шидагиай. инҳо зану шавҳаранд, инҳо метавонанд дигар зиндагишонро давом додан гиранд. лекин инҷа як нозукиай бародарои азиз, як нозукиай. ҳозир ҳамин масъала акун ман ҷиҳати диниша гуфтуму, лекин хатарҳои зиёд дорад. хатарҳош ба чӣ мақсад? шумо бояд падар ва модароро огоҳ кунед ки падар ё модар, ман як зани ё узбекай, ё зани русай, ё зани тоҷикай, ман мақсади ҳамеро дар никоҳ даровардан дорам. хоб модари ман ё падари ман ку дар ҳамин масъала мара чӣ маслиҳат метен? агар бигам бачам ту дигар аллакай худат соҳиб ихтиёрӣ, худата маъқулай марҳамат. лекин агар бигам бачам наку и кора, гапи падару модартона бигирен. зеро имрӯзҳо ҳамин саволу ҷавобҳое ки дар телефон мешавад, аксарияташ пинҳонияи падару модар гирифтан, оли зан ногирифта яхелаш пинҳонӣ гирифтагӣ зиндагӣ доранд. вақте ки падару модар мехоҳад ки бачаша зан бита, мега ман як зан гирифтам. баъд падару модар маҷбур мешаванд ки бига ӯро талоқ куну, ман худум мақсад як зани маъқул ё ки зани мисол мувофиқ, ё ин ки худат интихоб мекунӣ, ман ҳам мерам мебинам, ризогӣ метавон, баъд зиндагӣ мекунӣ. ана ки додарои мо имрӯз маҷбур мешаванд ки ӯ занҳоеро ки гирифтанд, онҳоро талоқ кунанд. зеро инҷа падару модар бибин огаҳӣ ки надошт, бадбахтии анамин фарзанд дар ҳамияй ки зиндагӣ як хонадони дигарро талх мекунад, дар як хонадони дигар чӣ қадар мисол шӯру футур меорад. барои ҳамин бепадару модар, бемаслиҳати падару модар накунед, и корҳоро накунед. чандин ҷавоно мара занг заданд ки ҳатто оли ёши оли 17 солаам, мегӯяд мо падару модар дарак надорад, агар якдигарро дӯст медорем, пеши як мулло бирем, моро агар никоҳ кунам мешавад ё намешавад? ин корро накунед хоҳаро, ин корро накунед бародаро. бе иҷозати падару модар ё огоҳ накардани падару модар никоҳ накунед ки ин зиндагиҳои шумо муваққатиай, ин зиндагиҳои шумо баракат надорад. ӯе ки падару модар дастша мебардорад, мега бачам қуша пиртон куна, худо ҷамътона ҷамъи бо хайру бо саодат куна, ай маҳсули ҷамътон фарзандои хуб бита, ӯ дигай, ӯ тамоман ӯ зиндагӣ дар ту баракат меёвӣ, ту фарзандои хуб меёрӣ. барои ҳамин бародари азиз, ин никоҳ дуруст шидай, лекин падару модароро огоҳ кунед, аз падару модаро дуо бигиред, баъд мақсад даст ба никоҳ бизанед. ин хеле пинҳонӣ накунед ки ягон баракат намеёвед.